ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, чун ҳамешагӣ дар ин рӯз ва дар ин соат барномаи навбатии футболи осиё манзури шумо мегардад. Дастаи мунтахаби ҷавони 20 солаи Тоҷикистон ҳамоно дар Туркия ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё ки дар Ӯзбекистон аз 1 марти соли равон оғоз мегардад, тайёриро идома медиҳад. Дастаи мунтахаби мо дар ин ҳафта аз ҳафтаи гузашта то ба имрӯз боз ду бозии таҷрибавии худро баргузор кард ва дар он ҷо бо дастаи Бухоро аз Суперлиги Ӯзбекистон қуввоз буда бо ҳисоби 3-1 мағлуб гардид ва дирӯз боз як вохӯрии дигар бо пейсафи Лигаи аввалии Полша қуввоз муд. Дар ин бора сухан мегӯем. 3 рӯз пештар шогирдони Олег Губарев дар муқобили дастаи Бухорои Ӯзбекистон худро санҷиданд ки онро сармураббии собиқи тими миллии Тоҷикистон Ҳаким Фузайлов ба ҳайси сармураббӣ машқ медиҳад. Ин даста ҳам даври омодагиро дар Туркия мегузаронад. вохӯрӣ дар маҷмӯаи варзишии Арстан Зеки Демирчӣ бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи дастаи Бухоро анҷом ёфт. Голи ягонаро аз ҳайати мунтахаби мо Сунатулло Азизов ба нишон расонид. аз рӯи суханҳои сармураббии дастаи Бухоро Ҳаким Фузайлов, ҷавони Тоҷикистон дар вохӯрӣ бо Бухоро хеле моҳирона бозӣ карданд ва аз нигоҳи фаннию услубӣ дар бозӣ намуна буданд. қаблан дар бозии аввали рафиқона мунтахаби Тоҷикистон бо ҳамсолони худ аз Ироқ натиҷаро мусовӣ ба поён расонида буд. ин навораҳое ки ҳоло мебинед аз бозии дирӯзаи онҳо бо дастаи Лодзи Полша ҳикоят мекунад. ЛКС Лодзи дар шарбати лиги якуми ин кишвар дар садри ҷадвал қарор дорад ва ҳоло ба даври навбатӣ дар Туркия омода мешавад. сармураббии дастаи мо Олег Кубарев дар ҳайати асосӣ ин бозигаронро дар муқобили Лодзия ба майдон овард. Соҳрубхоҷа Юсупов дар дарвоза, Содиқҷон Қурбонов, Раҳматшон Раҳматзода, Фахриддин Аҳтамов, Шаҳрёри Иноятло дар муҳофизат, Азизбек Ҳаитов, Салоҳиддин Иргашев, Амадони Камолов, Хусрав Тоҳиров дар хати миёна ва Алиҷони Айнӣ бо Сунатулло Азизов дар хати ҳуҷум. дар дақиқаи 26 ба капитани дастаи мунтахаби ҷавони 20 солаи Тоҷикистон Амадони Камолов муяссар гардид ки ҳисобро боз кунад. бозӣ ниҳоят тезтун гузашт ва ҷавони Тоҷикистон боз имкониятҳои зиёди голзанӣ доштанд. Аммо дар дақиқаи 47 вохӯрӣ Петр Янчукович дарвозабони моро водор кард ки тӯбро аз тӯри дарвоза гирад. дар натиҷа ин вохӯрӣ бо ҳисоби баробарии 1-1 хотима ёфт.